Салом тамошобинони канали Сомониён TJ. Як мавзӯи нава пешкаши шумо мегардонем, ҳатман лайк бумонед. Фаромӯш накунед, ки мо рӯзи тақсим кардани падаркаҳоро аниқ кардем. Рӯзи 12-ум. Нафарҳое, ки мехоҳен моро дастгирӣ бикунед, комментарии ҳамин видеоро бубинед, номери WhatsApp закрепит карда яй, дар WhatsApp салом бинависонед ва шуморам соҳиби 40 дона падарка мешавед. Мавзӯи асосии имрӯзаи мо аввал забони русӣ, баъдан шаҳрвандии Федератсияи Русия дода мешавад. Яъне ки тағйирот ва иловаҳо ворид кардан барои гирифтани паспорти российский. Думаи давлатии Федератсияи Русия пешниҳод намуд. Ҳар нафаре ки шаҳрвандии Федератсияи Русияро мехоҳад дастрас кунад, бояд забони русиро хуб донад. Дар ҳолати надонистани забон ва фарҳангу таърихи Федератсияи Русия, паспорти Федератсияи Русия дода намешавад. Яъне ҳар як шаҳрванди хориҷие, ки ҳуҷҷат пешниҳод карданӣ мешавад барои гирифтани паспорти российский, бояд ки аввалан забони русиро хуб донад ва таърихи фарҳанги Федератсияи Русияро хуб донад. Чихеле ки хатон медонен, донистани забони русӣ ва донистани фарҳангу таърихи Федератсияи Русия барои шаҳрвандони хориҷӣ айни ҳол ҳатмӣ ва зарур шудагӣ аст. Махсус барои гирифтани патент, барои гирифтани сертификат ҳам ҳозир дар ҳолати надонистани забони русӣ сертификат дода намешавад ва шаҳрванди хориҷӣ патент низ гирифта наметавонад. Ва ҳамчунин барои гирифтани шаҳрвандии русия ҳам вақте ки ҳуҷҷат пешниҳод мекунед, агар ки забони русиро хуб надонед, яъне муошират кардан натонед, ҳуҷҷатҳои шумо қабул карда намешавад ва шаҳрвандии русия дода намешавад. И пешниҳод аз ҷониби Думаи давлатии Федератсияи Русия буд. Акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. Нафарҳое, ки бухоен фаҳмидан, аз Федератсияи Русия шумо запрет дорен ё ки не? Чунки хатон медонед, ки ҳозир дар аэропортҳо дар Федератсияи Русия рейдҳои зиёд рафтесай. Дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед, проверка мекна запрет доштан ва надоштани шуморо мега. Комментарияҳоро мехонам, бо диққат бошед. Як аз нависондаи салом, падарка дар кор нест, амнистия кай мешавад. Мо падарка барои нафарҳое мегем, ки уво мехоҳанд моро дастгирӣ бикунанд ва ҳеҷ чиз маҷбурӣ нестай. Аз сандарҷа бародарое, ки моро дастгирӣ мекунанд ва сухани моро дар замин намемонанд. Бародари азиз ва гироми қадр, дар мавзӯи амнистия мо аллакай чандин бора гуфтаем, ки ҳозираш да ягон информатсияи нав нестай. Як аз дигар нависонда ассалому алайкум ака. Ман шумо қати алоқа баромадан метавонам. Агар ягон савол дошта бошӣ, мисол, метонӣ ки дар ҳамин комментария бинависонӣ саволта. Бисёри нафарҳо дар мавзӯи ягон документатсия мегӯянд, ки алоқа бубурем ё дар мавзӯи запрет. Бародари азиз, ма як бори дигар мегум, ки мо дар мавзӯи тайёр кардани ягон ҳуҷҷатҳо сарукор надорем, ё мисол барои запретро кушодан дигар, и хеле чизо да сарукор надорем. Ҳамин чизро дар назар дошта бошед, агар хубаш муроҷиат накунед. Як каси дигар нависондае, ки ака ментор аз Россия ба Тоҷикистон равонад кунанд, депорти ё не, ва дар чанд қадар компютер меброя. Дар муддати 60 рӯз дар базадани Федератсияи Русия меброя, ки шумора депортация кардаги ҳастан ё инки не. Ва ҳозир мисол ба ҳаму милицияам ҳами мақсад иҷозата додаги ҳастан, ки ҳақ ва ҳуқуқ доранд бе суд бурдан хачон запрет бикунанд. Як каси дигар нависонда, ки ҳар рӯз як қонуна ай куҷо мегирӣ? Қонун, фармон, қарор, пешниҳо, тағйири иловаҳо ҳама рӯза мешавад ва чизе, ки мо гап мезанем, ҳеҷ вақт аз пеши худ мо гап намезанем. Як каси дигар нависонда, ассалому алайкум. Праваи тоҷикӣ қатъи дар Россия мумкин аст? Праваи тоҷикӣ қатъи дар Федератсияи Русия, агар ки ана мақсад барои гаштугузор кардани худ дар назар дошта бошӣ, бале, вале барои кор кардан иҷозат нестай. Боз як каси дигар нависонда, ассалому алайкум, акаи Сорбон. Меган сини соли даъваткунӣ ба хизмат дар Тоҷикистон боло рафтай. Ҳамин гап роста ё инки не? Не, бародари азиз. Дар қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи хизмати ҳарбӣ ва ӯҳдадориҳои ҳарбӣ тағйироти иловаҳо шидагӣ нестай. Боз як каси дигар нависонда, ассалому алайкум, акаи Сорбон. Ҳамин границаҳо чӣ шид? Меган маҳкам шиданд. Ҳамин гап асос дорад ё инки не? Дар масъалаи видеоҳои баромадагӣ чӣ мегӯй? Дар масъалаи видеоҳои баромадагӣ хатон дидаистен. Маҳкам шидагӣ нестай граница, лекин шаҳрвандо ба задиршка гузаштаистанд. Мисол вақте ки маҳкам мешид, агар границаи Қазоқистон официально нашр мекарданд ва мегуфтанд, ки аз сафар кардан ба граница айни ҳол худдорӣ кунем. Хоб, тамошобинони азиз ва гиромӣ, барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.